салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо чизое ки ванна, умывальник, унитаз, паддон ба душавои кабина ҳам чизоро доред. Резервация лицензиони гуфта меёрем. Ай бозор хела фарқият. Ваннаи акрилорем аз сабаби ки ҷомон танг аст, мусимо я соз намоиш дода наметонем. Мане намуд ойно дорем. Мисол ҳам ихе ҳуй мешавад. И дам намекунад. Чиста моло ки аэрасион омада. И шикафда меистад. 10 сол гарантия дорад барои сафолаш зард нашуда. Фирмаи Санита Люкс. Итальянский фирма Европа. Маден Европа. И фирма гарантиш 25 сола. Нархи 550 сомон сар мешавад то 800 сомони. Комплект. Падони аввал мегам круглиякда мақсад. размери 70 ба 70 дорем, 80 ба 80 дорем, 90 ба 90 дорем. Ванна экран ҳаст. Ино фақат параи ваннада ҷойгир мешаванд. И самоклеч фалк аст, я аэрасия ворид мешавад. И барои губкават кардани мошинҳо. Хай бениҳоят ай бозор арзон аст. Бозора рафта бинанд, ба омада айма гиранд. Адресои мо шаҳри Ваҳдат, назди таксиҳои Масҷидон. Номерои телефони мо 902 00 45 45. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. салому алайкум бародарони азиз. Айни ҳол склади мо дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Мо чизое ки ванна, умывальник, унитаз, паддон, ба душавои кабина ҳам чизоро дорем. Россия ҳама чиз маҳсулотҳои Россия, ҳама российский чиз ҳаст. Хай баъзе чизош ай Хитой ҳаст, лекин аз Россия ворид мешавад. Ба хотире ки чизои лицензиони мисол прямо ай Хитой намеёрем, через Россия лицензиони гуфта меёрем, муҷада ба фурӯш мегузорем. Яъне ки нархи мо ай бозор хела фарқият дорад. Ая хела фарқият дорад. Яъне ки ина ваннаи чугуни мо размери як 80 ба 80, агар дар бозор 4-5 сомон бошад, дар мо 3600 сомон аст. Ваннаи чугуни як 70 ба 75, дар бозор агар 4200 бошад, дар мо 3300. Ваннаи як 70 ба 70 чугуни дар бозор 3,5-3,800 бошад, дар мо 3000. Ваннаи як 60 ба 70 дар бозор 3,5-3,400 бошад, дар мо 2800 сомон аст. Ваннаи чугуни як 50 ба 75 дар бозор мисол 3000 бошад, дар мо 2500-2400. Ваннаи 1,5 ба 70 дар бозор агар ба 2,600-2,800 нархи мисол бозорӣ бошад, дар мо 2400-2300 аст. И размерҳои ваннаи чугунӣ, размер ваннаи чугунӣ ай размери 1,5 то як 80 ба 80 размер дорем. Мана шумо донаке мефурӯшед ё фақат як лух? Донара мефурӯшем. Нархо ки мисол мо донара метем. Проблема нест. So падоно дорем. Падонои аввал мегам круглиякда мақсад. Размери 70 ба 70 дорем, 80 ба 80 дорем, 90 ба 90 дорем, аввалниш дорем 80 ба 80, 90 ба 90. Мақсад нархе ки дар мо иҷо нархгузорӣ шудааст. Паддон дила душавой дар мо ҳаст 350 сомон 90 ба 90аш, 330 сомон 80 ба 80аш, 70 ба 70аш, 280 сомон. Нархе ки дар мо вобаста аст. Боз падоное ки и падон аст. Боз дорем. Мане намуд ойно дорем. Чози чапане содагӣ. Ана мисол ино ҳаст мода ойнаи холӣ калонаш 450 сомон. Ана ойна ҳаст майдаш мода 400 сомон. Бо ҳаст ани хали ойна 350 сомон. Мисол ҳам ихе ҳуй мешавад. Дуруш полкошо зазамин афтидагӣ. Мана химо метем бо махкан шад. Бо мисол зеркала барои агончини барои шампуну майда барои ҳамон. И дам намекунад. Чиста моло ки аэрасион омадагӣ, чизои российский. Ё чанда? Иш 350 сомон. Ҳаниёш 350 сомон. Боз га ҳаст. Ман ваннаи акрилорем аз сабаби ки ҷомон танг аст, мусимо я соз намоиш дода наметонем.
ба хотири ванои фигурной ванои хушрӯ ба зебани тарафода ҳаст ҳамаш ини чизо ванои российский фирмаи Роко итальянский фирма аст ва фирмаи Сантек ҳаста ҳамаш вана 25 сол гарантӣ дора аз 1500 сар меша то 3000 сомона ки ин нархе ки дар мо ҳаст дар бозори хеле нарх вуҷуд надорад нархи аптови нархе ки арзон ҳамин хеле бидео дорем ду намуд бидео дорем бидео ки дар мисол дар бозор ҳаст 450 дар мо ҳаст 350 биде барои торат кардан умумванликҳои российский дорем фирмаи Сантек фирмаи Санита Люкс мисол ино ҳаст угловой аст ино ҳаст дар мо 200 сомонӣ российский зард намеша сафолаш 100% гарантӣ дорад 10 сол гарантӣ дорад барои зард наштиданаш ман хеле умумванлик дорем акаҷон ин шикафда меистад 10 сол гарантӣ дорад барои сафолаш зард наштидан фирмаи Санита Люкс акаҷон ҳамин размери 80 шам дорем размери 1 шам дорем ҳамин 1.20 сар шида размери калонтаринаш 1.20 майдатаринаш то 40 сантиметр аст 40 сантиметр сар шида то 1 метру 20 сантиметр ҳам калон дорем ҳозир чанд боша нархаш размери ин 90 сантиметр аст ин размери 90ш 500 сомон аст мода нархи яглох масалан арзон худаш тоқа ё 500 сомон ана бародари азиз ванои марони дорем марони яъне ки иам фирмаи хитое некем мо ай Москва я ворид мекунем Тоҷикистон ба хотире ки ин литсензия аст литсензиони вана ҳаст мисол 09 ғавсияш ранги мисол ки ҳаст як баъзе ванои хитое гуфта тунуки ию хали нест ин размераш 09 сифаташ сифати хуб гарантиш то 3 сола гарантӣ метиҳем аз размери 1 то 1.70 дорем мисол а 1 метр сар шида а ҳами ванаи марони то размери 1.70 дорем а нархи а 550 сомон сар мешавад то 800 сомонӣ комплект мана ванои итальянский дорем ки вазнини 35 килограмм ҳаст мумкин то 40 килограмм вазн дошта бошад и баъди чугун ай ҳама ванаи вазминтарин баъд аз чугун ҳамин вана сар мешавад итальянский фирма Европа ма дем Европа ин фирма гарантиш 25 сола ай размери 1.60 1.70 1.5 1.20 1.30 ай ҳамин вано мо дорем нархаш аз 900 сомон сар мешавад то 1700 сомона бо размери 1.80 ба 80 шам дорем ана размери 1.80 ба 80 шам дорем размери 1.80 ба 80 1900 сомонӣ мешавад ин Европа вано инҷа экрано аст барои вана и ҳамун барои вана экран ҳаст ино фақат параи ванада ҷойгир мешаванд размераш аз 1.5 1.60 1.70 размерои экранои мо ҳастанд а нархашон 180 сомон мебошад ки аз нархи бозор 70 сомон то 100 сомон то 120 сомона фарқият дорад дар мо 180 сомон нархаш фалго чия фалго ҳаст ин самаклеш ё ин самаклеш фалга ҳаст я айрасия ворид мешавад ин барои губкават кардани мошинҳо губкават кардани хонаҳо ягон овоз шум пум надурояд хонада мисол изолятсия мекунанд ин фалго я метраш 15 сомонӣ ҳаст фалга барш ҳаст 1.20 мисол 1.5 ҳаст 1.20 80 ҳаст бараш 70 ҳаст бараш ҳар хел манзилатон номеротон адресои мо шаҳри ваҳдат назди таксиҳои мачитон шаҳри ваҳдат ҷамоати баҳорда ҳамин анбори мо ҷойгир шидагӣ номерои телефони мо 902 00 45 45 902 00 45 45 як рақами телефон дорем агар мухлисое ки ҳаст ба ҳамин рақами телефон метавонад моро мисол дастрас кунанд мисол бо ҳаст як номери дигарам дорем ин номери мисол магазинчи ҳамин коригармон ҳаст
3 تا 0 88 28 59 3 تا 0 88 28 59 دونکه میفروشین؟ دونکه هم میفروشیم. همین چی نرخ که ما گپ زدیم دونر هم در همین نرخ ما کوشش میکنیم که کلین رو دست ندیم همین نرخ خود تیم. نرخ مثال خیلی به نهایت در بزرگ ارزونه. بزرگ رفته بینم با اومده همه گیرم. رحمت کلام که سلامت باشید. دوستانی عزیز در کانال مهمون باشی حتما زنگولش قطع обуна шавид یا لایک قطع دستگیری کنید. نرخوی یگان چی در کار باشه با کامنتر نویسید. همه وقت از ما حرکت از الله برکت.